вокуниши Муҳиддин Кабирӣ ба намояндаи Қирғизистон дар нишасти Созмони амнияти ҳамкории Аврупо. Абдулло Ғурбатӣ ба 7.5 соли зиндон маҳкум шуд. Як деҳа ва 3 мактаб ба номи 4 сарбози дар марз кушта шуда гузошта шуд. афзоиши ҷудошавии оилаҳо дар Тоҷикистон. Муҳиддин Кабирӣ раҳбари Паймони Миллии Тоҷикистон имрӯз 4 октябр дар нишасти солонаи Созмони амнияти ҳамкории Аврупо дар Варшава ба як намояндаи Қирғизистон, ки дар муноқишаи хунини моҳи сентябри соли ҷорӣ дар марз бо Қирғизистон Тоҷикистонро ба таҷовузкорӣ агрессия айбдор карда буд, вокуниш кард. Раҳбари Паймони Миллии Тоҷикистон гуфт, набояд танҳо як тарафро айбдор кард, чунки ҳарду тараф талафот дод, ва набояд аскарону афсарони Тоҷикистонро айбдор кард, чунки онҳо қарзи худро ҷиҳати аз таҷовуз ҳимоя кардани ватан иҷро карданд. дурусттар мебуд агар ҷомеаи байналмилалӣ дар бораи он чи дар марзи Тоҷикистон бо Қирғизистон гузашту мегузарад таҳқиқоти байналмилалӣ анҷом медод. Вначале я хотел бы реагировать на заявление наших коллег и друзей из Киргизстана, где они в одностороннем порядке обвинили Таджикистан в агрессию. Мы с вами полностью согласны с тем, что Таджикистан управляется диктатором, у нас репрессивный режим, и полностью согласны с тем, что ОБСЕ должно помочь в демаркации границы и восстановлении ущерба. Но не можем согласиться с тем, что Таджикистан будет объявлен в одностороннем порядке агрессором, потому что есть жертвы с обоих сторон, и нельзя обвинять таджикских солдат и офицеров, которые выполняют свою долг по защите отечества, в агрессию. Было бы более правильным, если призвать международное сообщество независимое расследование, то, что произошло и происходит ежемесячно у нас на границе между Таджикистаном и Киргизстаном. пуштибонии афсарону аскарони тоҷик дар муноқишаи марзӣ бо Қирғизистон аз ҷониби раҳбари Паймони Миллии Тоҷикистон дар ҳолест ки тарафдорони ҳукумат оппозитсияи тоҷикро ба он айбдор мекарданд ки дар ин муноқиша тарафдори Қирғизистон аст. ёдовар мешавем дар паи муноқишаи хунини мусаллаҳонаи рӯзҳои 14-17 сентябри соли 2022 дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон аз ду тараф беш аз 130 кушта ва беш аз 400 нафар захмӣ шуданд. танҳо дар 2 соли охир дар натиҷаи хурдҳои мусаллаҳона дар марзи ду кишвар наздики 200 нафар кушта шуда, ҳудуди 700 нафар аз ҳарду ҷониб захмӣ шуданд. додгоҳи ноҳияи Шоҳмансурии шаҳри Душанбе алайҳи хабарнигор Абдулло Ғурбатӣ Авазмат Ғурбатов ҳукм содир кард. бо ҳукми додгоҳ рӯзноманигор ва блогер ба 7 солу 6 моҳи зиндон маҳкум шуд. қаблан айбдоркунандаи давлатӣ аз додгоҳ хоста буд ки Абдулло Ғурбатӣ ба 8 соли зиндон маҳкум шавад. худи Абдулло иттиҳоми алайҳи ӯро эътироф накарда, талаб кардааст ки ӯро аз толори додгоҳ озод кунанд. мурофиаи додгоҳӣ имрӯз 4 октябр дар бинои маъмурии СИЗО рақами 1 сароёсати вазорати адлияи Тоҷикистон баргузор гардид. Абдулло Ғурбатӣ ба зӯроварии нисбати маъмурони милиса, таҳқиқи намояндаи ҳокимият ва узвият дар созмони ифротӣ муттаҳам мешуд. ӯро рӯзи 15 июни имсол боздошт карда буданд. 3 маъмури шуъбаи корҳои дохилии ноҳияи Шоҳмансури пойтахт алайҳи ӯ шоҳидӣ дода даъво карданд ки Ғурбатӣ рӯзи 15 июн дар бинои шуъбаи корҳои дохилии Шоҳмансур ба онҳо ҳамла кардааст. Ғурбатӣ даъвои кормандони милисаро беасос гуфтааст. дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ба хотири гиромидошти номи неки афсарону сарбозоне ки дар даргириҳои марзӣ миёни Тоҷикистону Қирғизистон шаҳид шуданд, 3 муассисаи таълимӣ ва 1 деҳаро номгузорӣ карданд. муассисаи таълимии рақами 3 ҷамоати деҳотии Қадриддин Ғиёсофи деҳаи Арал ба номи Суннатулло Маҳмадов зодаи деҳаи Арал буда 10 марти соли равон ҳангоми адои вазифаи хидматӣ дар шаҳри Исфараи вилояти Соғд аз ҷониби марзбонони қирғиз кушта шуд. муассисаи таълимии рақами 55 бошад ба номи Шӯҳратҷон Тағои Муродзода номгузорӣ шудааст. ӯ низ дар муноқишаи марзӣ аз сӯи сарҳадбонони қирғиз ба ҳалокат расид. деҳаи Правда ба номи Мамадҷон Пиров гузошта шудааст. марҳум зимни ҳимояи марзи кишвар дар марз бо Қирғизистон кушта шудааст. муассисаи таълимии рақами 5 бошад ба номи Абдураҳим Нурзода аскари шаҳидшудаи тоҷик гузошта шудааст. ӯ дар даргириҳои ахири марзӣ аз ҷониби сарҳадбонони ҷумҳурии Қирғизистон ба ҳалокат расонида шуд. номгузорӣ шуда
доштани деҳа ва муассисаҳои таълимӣ ба номи сарбозони шаҳидшудаи тоҷикро мақомоти ноҳия Абдураҳмони Ҷомӣ ба хотири зинда нигоҳ доштани номи марзбонони фавтида унвон карданд. дар тоҷикистон афзоиши шумори талоқҳо мушоҳида мешавад. тибқи омори расмӣ танҳо дар нимаи аввали соли 2022 беш аз 7000 ҷуфт расман аз ҳам ҷудо шудаанд. ин нишондод нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 12% бештар аст. Музаффар Ашуриён дар нишасти матбуотии моҳи август гуфта буд ки ҳолати зиёд шудани ҷудошавии оилаҳо боиси нигаронист. ӯ таъкид кард ки дар 6 моҳи соли равон дар мамлакат 7265 ҳолати ҷудошавии оилаҳо ба қайд гирифта шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 12% зиёд мебошад. ҷудошавии оилаҳо бештар дар вилоятҳои Суғду Хатлон ба қайд гирифта шудааст.